салом алайкум дӯстдорони инглишкада. умедворам ки ҳар куҷое бошед тансиҳату бардам ва доимо хушҳол ҳастед. бо шумо ҳастам ҳабибулло қудратов. хоб дар имрӯза видео боқимонда қоидаҳои хониши садоноки юро идома медиҳем. биёед дарсро оғоз мекунем. ҳарфи ю дар ҳиҷои баста а хонда мешавад. яъне агар пас аз ҳарфи ю як ё якчанд ҳамсадо пайи ҳам ояд, ҳарфи ю а хонда мешавад. мисол: шат, шат, пӯшидан, шат, нат, нат. маънои якум чормағз ва маънои дуюм сарпеч, яъне гайка, нат. браш, браш. маънои якум чутка, мисвок ва маънои дуюм тоза кардан, браш. анкл, анкл, амак, тағо, анкл. хуб инҷо истисно вуҷуд дорад. қоидаи зикршуда, яъне а хонда шудани садоноки ю дар ҳиҷои баста дар калимаҳои зерин риоя намешавад. хуб калимаҳои зеринро аз назар мегузаронем. пут, пут, гузоштан, пут. фул, фул, пур, фул. пуш, пуш, тела кардан, пул, пул, кашидан ба тарафи худ. буш, буш, бутта, буш. бул, бул, буқа, бул. хуб мегузарем ба қоидаи дуюм. агар ҳарфи ю пеш аз ҳамсадои а ояд ва пас аз а ҳарфи садонок омада бошад, якҷоя бо он юэ хонда мешавад. мисол: pure, pure, тоза, pure. cure, cure, табобат кардан, cure. хуб инҷо истисно вуҷуд дорад. sure, sure. маънои якум хотирҷамъ, мутмаин ва маънои дуюм бешубҳа, sure. хуб мегузарем ба қоидаи сеюм. агар ҳарфи ю дар байни ҳамсадои ҷи ва садонокҳо ояд, хонда намешавад. мисол: god, god. маънои якум посбон ва маънои дуюм нигоҳбонӣ кардан, god. guess, guess. маънои якум тахмин карда ёфтан ва маънои дуюм фарз кардан ва маънои сеюм фикр кардан, guess. guest, guest. меҳмон, guest. guide, guide. маънои якум роҳнамо, роҳдон ва маънои дуюм роҳбар, guide. мегузарем ба қоидаи чорум. ҳарфи y дар алифбои забони англисӣ баҳснок ба шумор рафта, гурӯҳе аз забоншиносон онро ҳамсадо ва гурӯҳи дигар онро садонок меноманд. мо онро дар гурӯҳи садонокҳо дида мебарем. агар ҳарфи y дар ҳиҷои кушода ояд, ай хонда мешавад. мисол: sky, осмон, sky. type, type. навъ, намуд, type. fly, fly. маънои якум паша ва маънои дуюм парвоз кардан, fly. style, style. маънои якум сабк, услуб ва маънои дуюм муд, равиш, style. хуб мегузарем ба қоидаи панҷум. агар ҳарфи y дар ҳиҷои баста ояд, и хонда мешавад. мисол: gymnasium, gymnasium. маънои якум толори варзишӣ ва маънои дуюм гимназия, gymnasium. gym, gym. ин калима кӯтоҳ аз калимаи gymnasium аст. symbol, symbol. нишона, символ, рамз,
symbol. خب тамошобинони гиромӣ, видеои мо инҷо ба поён мерасад. Агар ягон савол ва ягон пешниҳоде бошад, ҳатман дар комментария нависед. ва ё агар ягон қоидаҳои хониш барои шумо нофаҳмо бошад, ҳатман дар комментария нависед ва дар канал обуна шуда видеоҳои моро низ дастгирӣ кунед. Боқӣ саломат бошед.